ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Нархҳо сар мешаванд аз 17 000 сомон, ки временка астад, то нархҳои 550 000 сомон астад, ки нархҳои ҳар гуна. Дӯстони азиз, квартира як хонага астад, духонага астад, хонаҳои заминӣ астад, дӯстони азиз, ва астад коттеҷҳои фурӯш астад, обшин замини фурӯш астад, обшин ҳар гуна хона замин, ки аз гӯшаҳои шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Дисор, Қурған, Бухтар Кӯло, обшин аз ноҳияҳои ҳамин Тоҷикистон рӯй кардага, ки ҳар гуна нархҳо астад ва чӣ хеле ки дар компютера шумо хоҳиш кард ҳамин хонаҳорам ҳастанд. ва кадометон ки мисол хонаи фурӯшӣ дорем, квартира дорем, замин дорем, барои фурӯхтан, барои реклама кардан, марамаз сурат маълумотша дар WhatsApp имои карамада роӣ кунед. Номери рақамҳои WhatsApp мо ҳастад 20 WhatsApp кор мекунад. Чӣ реклама дорем, марамаз сурат маълумотша роӣ кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. ва курси имрӯза бошад 120 сомону 20 дирам астад. 120 сомону 20 дирам мо бошад мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. навора то охираш тамошо кунед ва лайкотуна гузорем. Дӯстони азиз, пеш аз наворо сар кардан, мо ба шумо як компанияи боваринока тавсия метавонем, ки компания Пересечения границы астад, компания боварӣ ва таҷрибаи кори чандсола. мо ҳар компанияро тавсия наметавонем. Дӯстони азиз, метавонем ки бо боварӣ аз номи канали мо занг занем. компания Пересечения границы якай парвиз астад, ки шуморо аз территорияи Москва, Московская область, территорияи Домодедово, Садовод, обшин аз территорияи Московской область, яъне ки ҳам территорияи Москва мегирам, ба сарҳади Қазоқистон соқу саломат бурда меёрад. таҷрибаи кори чанд сола дорам ва мошиношонам мошинои замонавия кондитсионердор. дӯстони азиз, ва инчунин чанд намуд маркаи мошин дорам, ки метавонед ки шумо интихоб кунед ва ҳар рӯза рейс доранд. компания якай парвиз, компания боваринок, чанд сола таҷрибаи кори. мо ҳар компанияро тавсия наметавонем. дӯстони азиз, бо дили пур занг занем. агар кадоме ки мисол забони узбекира, мисол забонои узбекӣ мефаҳмидагӣ, и яка узбекира медонам, тоҷикирам, урусирам, кадоме ки мисол узбек забон аста, и узбекиам гап мезанам, мисол тоҷикиам гап мезанам ва русиям. хоб дӯстони азиз, ҳар рақамошро кор мекунад. нархи бурда овардан бо маслиҳате. мошин замонавӣ, таҷрибаи корӣ ба шумо тавсия метавонем. Пересечения граница якай парвиз. марамад аз номи канали мо гап занем ба шумо. дӯстони азиз, бо ягон скидка мекунам ва соқ саломат бурда мера. ва инчунин ягон мисол ки дар документҳои шумо ягон мушкилӣ боша, худашон бо мақсад ки ҳал мекунанд, мақсад ки ба шумо кӯмак мекунанд. компанияи боваринока ба шумо ҳамаша мақсад ки бе ягон мушкилӣ расонда метавонад марамад. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астад. дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи 5 колхози Правда. дӯстони азиз, участкаи Пахтакор дар ноҳияи 5 колхози Правда, участкаи Пахтакор. 6 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ астад, ки бо ремонтҳои замонавӣ обсвет астад. гирди хона полни худ, дӯстони азиз, маҳкам астад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ҳама чиз дорад. дарафтори мевадиҳанда. дар пеши хона мактаби нави замонавӣ, мағоза, масҷид, ҳама чизи лозимӣ ҳастад. инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100% ва обсвет дорад. дӯстони азиз, калидор отделни баня, дӯстони азиз, дуруш астад. чойлоби ангурам дорад. дӯстони азиз, бо хонаи меҳмонхона, обши бо дутайга хонаи временки қати кухни, ҳамон ва оғулхона ва дигар чизҳои лозимиш кати. дар пешаш мактаби замонавӣ бо дар навор астад, сура мактабош ва балниса магазин пеши хона дай. хона кушод ва ҳамаш замонавӣ. ноҳияи 5 колхози Правда, участкаи Пахтакор. дӯстони азиз, хона мақсад ки нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. шумо омада мебинед, хонаро маҳқул кардем, нархаш бо маслиҳат бо соҳибхона фурӯхта мешавад. якумаш рақамҳои расия, ахираш 97, имо, WhatsApp. дӯстони азиз, ҳамин рақамҳо кор мекунам. дуюмашам рақамҳои расия, ахираш 0715, инашам WhatsApp аст, инашам кор мекунад. нархи хона бо маслиҳат фурӯхта мешавад. ҳуҷҷаташ 100%. оидаи хона шумо ягон маълумоти зиёдӣ хоҳед агар фаҳмида, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиҳанд ва арзона мекунанд. лайкора занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, ҳазрати Мавлуд, дӯстони азиз, маҳаллаи Гулистон да. пеши масҷиди ҳазрати Мавлуд, дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, ҳазрати Мавлуд, кӯчаи яъне маҳаллаи Гулистон да. 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 5 дар хона кардагӣ астад, ки бо обсвет таъмин аст. дӯстони азиз, ду намуд об дорад, ду намуди оби постоянияи. хоб гирди хона маҳкам, дӯстони азиз, 5 дар хона астад. дар пеши хона, дӯстони азиз, ҳазрати Мавлуд масҷид, хоб мактаб, магазин, банк, дигар чизҳои лозимӣ астад.
хоб обстоят мегӯяд мушкилат дорад, ремонташ хеле на замонавӣ, на безебаи средни ремонтае барои зиндагитон мешавад. 8 сотиқ заминае, 5 дар хонае ки ремонташ меонае. ва дӯстони азиз, мақсад ки ҳама шартош муҳайя ҷош ҷои беҳтарина, ҷои ободие. хона мега дастроҳшона фурӯхта мешавад бо нархи $55,000 ки боз муомилаи хуб дорад. хоб якумаш рақамои мегафон дастии ахираш 6121 кор мекунад. хоб дуюмаш рақамои мегафон аст, сурат инаш 3130, инаш да WhatsApp дорам. оиди хона шумо агар маълумотои зиёдӣ хоҳед нагар дар куҷо буданаш бо чӣ хел шароит, чӣ нарх наво мисол арзон мекунанд, метавонед аз ҳамин рақамҳо маълумотои пурраша гиред. хона мега дастроҳшона фурӯхта мешавад, ҷош ҷои ободия мега, мақсад ки беҳтарин ҷое, гидванаш маҳкам. марҳамат, дигар маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, срочинаи қарор дорад дар ноҳияи Восе, кӯчаи Сино, яъне ки район дае. ноҳияи Восе, кӯчаи Сино, район дам. 6 сотиқ замин маслуҳат дорад ки ду хонаи калон кардага ҳастае ки бо обсӯяи таъмин аста, якта калидор, як веран, як кладовка, як кухни, як баня. боз фундамент хона, дӯстон азиз, фундаментҳои мақсад ки кладовка, кухни, баняш рехтагӣ ҳастае. ҷои аловхона ёш уже тайёра бардоштага, дӯстон азиз, мактаб, масҷид, бозор, балинса дар пешаш. хона барои зиндагӣ тайёрае. нархи хона срочная бо нархи арзон гуфтаен 150,000 сомон аст, боз муомила дорад. дар ноҳияи Восе, кӯчаи Сино, яъне ки марказ мешавад, ҳамон райони Восе дастае. 150,000 боз муомила даст, срочнаи бадае. якумаш рақамои Вавилон дастии ахираш 68 Тоҷикистон аз кор мекунад. дуюмаш рақамои мегафон ахираш 7630, инаш да WhatsApp дорад. оиди хона шумо ягон маълумоти зиёдӣ хоҳед, ягон саволи зиёдӣ бошад, агар шумо харидори аниқ бошед, срочнаи марама занг занед, бештар маълумотои пурраша гиред. фақат дӯстон азиз, одамони харидор, ҷош ҷои хубае, мактаб, масҷид, бозор, балинса ҳамаш дар пеша. инчунин ҳуҷҷатош, дӯстон азиз, ҳуҷҷати хона 100% арзон кардан мегӯяд, метавонед марҳамат дӯстон азиз занг занед, маълумотои пурраша гиред. ва аз тамошобинон хоҳиш мекунем ки лайкотон назанед, фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар рафиқатон подписаш кунед, чӣ хонаи лозимаи нависа пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, ки срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Данғара, тарафи Шаҳбуна рафта, маҳаллаи Исмат Шариф, дӯстони азиз. 6 сотиқ замин маслуҳат дорад ки 3 дар хонаи калон дорад, дӯстони азиз, ки бо обсӯяи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад, дӯстони азиз. хоб 6 сотиқа 3 дар хона аст, дӯстони азиз, 3 дар хонаи калон, хонаи дуошона аст. обшин дариҷа вақти 7 дар хонаи 3 дар боло аст, бо дар поин аст. дӯстони азиз, якум ошунаш хай 4 тай, бо дуюмуш 3 тай буда, обшин қариб ки 7 дар хона аст. мақсад ки чи ай лестница дорад мебурои хонаҳо, хай ҳамаш хеле ҳоли ремонти омода нестанд. бо хайхто маълумот ча мегирем. нархи хона мегӯяд 500,000 сомон аст, мегӯяд бо мегӯяд муомила мекунем. хонаи навсох 2 этажа, проектҳои навкатӣ, ноҳияи Данғара, Шаҳбуна рафта, маҳаллаи Исмат Шариф, ҷои ободӣ, пеш хона асфалт, хай мактаб, мағоза, ҳама чӣ дар пешаш ҳастае. хоб дӯстон азиз, ҳамин якта рақам дошта, рақамҳои мегафони соҳибшина 24 соат кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорам. нархи хона 500,000 аст, хонаи мақсад фасонак бо муомила доштае. оиди хона шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед, ягон саволои зиёдӣ бошад, марҳамат шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавонам ва арзона мекунам. пеш хона асфалт шидагӣ, ҳамаи шароитош муҳайё аст, дӯстон азиз. бухтон занг занед, мақсад ки бо маълумотои аниқа пурраша аз рақамҳошон гиред, марҳамат. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, тарафи Меҳқалон, 1200 метр мегӯяд болотарак аз ҳамин ҷа, тарафи Меҳқалон, дӯстони азиз, ноҳияи Сино дохил мешавад. 7 сотиқ замин маслуҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст, ки бо обсӯяи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва ремонтҳои беҳтарини замонавӣ. хона ҳамаш нав кардагӣ аст, дӯстони азиз. хаш ҷош мега бо худо маълумоти пурраша мегиред. хона мега дастроҳшона фурӯхта мешавад бо нархи 370,000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомила ва савдо дорад, 370 бо муомила дорад. хоб промои рақамҳои мегафони ҳисобишон ва рақамҳои WhatsApp-шон, дӯстон азиз, ягон саволтон бошад, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин хона фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. ва кадоме ки хонаи фурӯшӣ дорад, квартира дорад, замин дорад, мошин дорад, ягон техника, ягон компания барои реклама кардан,
марҳамат дар рақамҳои 8885 1220 WhatsApp, имо, Telegram дора роҳӣ кунем ва реклама мемонем. Лайкҳоро разонед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст, дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Гравзавод. Дӯстони азиз, пушти заправка. Дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошӯна қарор дорад ки 41 квадрати метре. боб сфераи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои замонавӣ. Наздики бозор, мактаб, масҷид, заправка. ҳама чӣ дар пеш дӯстони азиз. Хай дом шуда намедонам чанд ошхона аст, мумкин детажаи 3-4 бо худтон аниқ мекунед. Хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Квартира мега дастрочно фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомилаам дорад. хоб дӯстони азиз, ҳар рақама мегафона ва WhatsApp ҳам дорад. Кадом метавонад ки дар кор бошад аз поёни Корвон, хобам хали квартира бо метавонед занг занед, маълумотои пурраша гирем. хоҳиш ки лайка по хотири миннатҳои мо занед, фаромӯш накунед. чӣ хонаи заминӣ ки дар кори ҳаст пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст, дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи Ленинский район, тарафи Саро дачаҳои генерал меган амун тараф будай. обшим дуруни ноҳия астае. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки хонаҳош яъне коробка астае. дӯстони азиз, тақрибан як 4-5 дар хона астае. баъзеҳошон хеле средни ремонтае, баъзеш коробкае. дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот нависед. ноҳияи Рӯдакӣ, Сароб дачаҳои генерал. нархаш мега 110 000 сомон аст. ҳамин хел навистиян бо хахтон аниқ када мегирем. 110 000 навистиян, намедонам ҳамин хел агар хато накарда бошам. инами рақамҳои тисели соҳибшунавидане ки тарафи Сароб дачаҳои генерал нависта соҳибшон. оид ҳамин хона шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидан срочно дӯстони азиз, марҳамат занг занед, маълумотои пурраша гирем. ва кадоме ки дар ҳамин навори мо хонаи маъқулиша наёфт, квартира наёфт, замин наёфт, дар комментар нависед дӯстони азиз. мо кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда пешкаш кунем. агар ки наёфтем, бо видеои ояндаша ждат мекунем ки албатта пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст, дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Пистамазо. дӯстони азиз, роҳи Мачитонда. ҳамин хел соҳибшон наистиян. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Пистамазо, роҳи Мачитонда. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кадаги аст. дӯстони азиз, ки гирда хона пол ниҳод маҳкам астае. документош мега техпаспорт мега дӯстони азиз дорад. яъне ки техпаспорт дора мега тамом. ҳамин хел наистиян ва мақсад ки хонаҳо ҳамаш ремонт кардагирест, яъне ки хона бисёрш коробка аст. якта бафки кадомеш ки барои зиндагӣ мешавад, гидаш маҳкама. хонаи проектҳои дуошона дӯстони азиз. заминаш маҳидае. дастрош ҳамагад фурӯхта мешавад, ҳамагӣ бо нархи 260 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мекунад. 260 бо муомила дорад. оид ҳамин хона шумо дӯстони азиз ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед, ягон маълумотои конкрет намисол хоҳед агар фаҳмида, шумо фақат метавонед ки рақамошонда занг занед, маълумотои пурраша гирем. ва мо ҳам мехоҳем ки дӯстони азиз шумо ҳам дастгирӣ кунед, мақсад ки лайкотон назанед, навори моро подписаш кунед ва фикротон дар комментар нависед. ҳамин шумо ки лайк задед, чӣ хонае ки дар кор дар комментари мо танҳо нависед, мо кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда барои шумо пешкаш кунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дӯстони азиз, дар наздикии бозорчаи Гулистон, доми 8 этажа. духонага квартира астае ки дар 8-ум ошӯна қарор дорад, 50 квадрати метре. боб сфераи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва инчунин лифтшам мегӯяд кор мекунад. духонага 8-ум ошӯна 50 квадрат мегӯяд, лифт дорад мегӯяд, кор мекунад, обсвет аст. хоб ягон мошини созам боша мегӯяд, алиш мекунем, болои дӯстони азиз мегӯяд, бо мақсад ки сум қабул мекунем. нархи квартира 265 000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила дорад. 265 000 сомон аст, муомила савдош мегӯяд дар назди квартира. оид ҳамин квартира Ваҳдат буда, дӯстони азиз, наздикии бозорчаи Гулистон. ягон маълумот хоҳед, агар ягон саволои зиёдӣ бошад, фақат рақамои мегафони соҳибшуна занг занед, маълумотша гирем. дӯстони азиз, навори моро дар сайтҳои худтон, дар ҳамин рафиқотон подписаш кунед, чӣ хонае ки лозиме нависед, пешкаш мекунем. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст, дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар тарафи Шамбарӣ. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки як хонаи временка кардагӣ аст, дӯстони азиз, ки гирд ба нашта одамо зиндагӣ дорам. 7 сотиқ замин, як хонаи временка ва қатъи амборхона сохтагиае.
нархаш мегӯяд ҳамагӣ 80000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила мекунад шаҳри Ҳисор дар Шамбарида. оиди ҳамин хонаи временка шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидан шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд ва арзона мекунанд. лайкора зан навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ кӯчаи Соҳроб бисонад. хеле нависиянд. шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонӣ кӯчаи Соҳроб. 1.5 сотиқ замин дӯстон аз дорад ки замин шахай дар сурат нест, неки мегӯяд 1.15 мегӯяд замин дорад ва ду хонаи калон кардагӣ аст. ду дархона аст, обсвет дорад, ремонтшон беҳтарин аст, ҳуҷҷатхона, ошхона, баня. метавонед ки бо суратҳои беруншам мисол ки занг зада худатон гӯем ва роҳитон кунам. ремонтш мегӯяд свежи нав кардагӣ. нархи хона мегӯяд 250,000 сомон аст. бо хай қатиқчон муомила мекунем. ҳавли фурӯша мегӯяд 1.5 сотиқ мегӯяд замин дорад, неки дар суратша нагирифтиам. оиди ҳамин хона шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмида шумо фақат занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд ва арзона мекунад марамат. мегзарем ба 12 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон срочинаи қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Турконӣ дӯстон азами хеле соҳибшон навистиянд. шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Турконӣ 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона мегӯяд фундамент рехтагӣ аст. гирди ванашта одамо зиндагӣ доранд, об свет аст. фақат ки мегзаронем. нархаш мегӯяд 17,000 сомон аст. дӯстон азиз бо хайхтон муомила мекунед ва ёки маълумоти пурраша мегирем. 17,000 рақамошон аст. мегафон ягон саволтон боша марамат занг занед, ҳамаша шумо фаҳмода метиҳанд. ягон хона замин боша рӯй кунед реклама мекунем. ин буд навори имзои мо то видеои